салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Neka. Биёед бе талаф додани вақти қимати шумо якчанд видеоҳои аҷоибу шокикунанда ва омӯзандаву хандадоре ки дар тамоми гӯшаву канори дунё рух додааст шинос намоем. Видеоҳоеро ки бовар карданашон барои инсонҳо мушкил астро оғоз менамоем. Дар канали мо обуна шуда зангlaро пахш намоед, як лайки дигар ва мо наворо сар мекунем. Рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як Xbox ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди Neka. Маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. тамошобинони гиромӣ, ҳар он чизе ки мо дар дунёи интернет мебинем фаҳмиданашон барои мо мушкил аст. ба ҳамин ҳол видеои навбатиере ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ мунташир шудааст шумо мебинед ва ҳайрон мешавед. ин видео дар Централ Ҷовои Чин сабт гирифта шудааст. хуш, ба шумо каме шарҳ медиҳам. дар ин навор хуб мо дида метавонем мошини роҳсозие ки роҳро ҳавор мекунад. шумо медонед ки чӣ қадар вазнбин аст ва мошини айни замоне ки дар ин ҷо наворгирӣ шудааст 8 тонна вазн дорад ва ӯро бояд ба мошини боркаш бор карда ба дигар ҷо барои роҳро сохтан интиқол диҳанд. аммо одаме ки ӯро ба мошин бор кардани аст бо ҳамин 5 тахтаи чӯбин мехоҳад ки мошини роҳсозиро дохили мошини боркаш кунад. ин дар назари аввал хандадор менамояд, аммо бовар намекунед. ин метавонад ки бо ҳамин тариқи чӯбҳои борики тахтагин дохили мошин шуд ва чӣ гуна дохили мошин шуд ва ҳатто як тахта ҳам нашикаст. дӯстони азиз, шуморо бовартон меояд ки бо чунин роҳ ин мошини вазнбини 8 тоннаро дохили мошини боркаш кардан. рости гап, вақте ки ман дидам ҳайрон шудам. шумо чӣ? фикрҳоятонро дар комментария нависед. навори навбатӣ дар яке аз кӯчаҳои Италия наворгирӣ шудааст. ин ҷавонеро ки шумо мебинед вақте ки аз кор бармегардад мебинад ки аз пешу қафои мошинаш 2 нафар наздик мошин парк карданд, яъне парковка карданд ва ӯ каме ба пешу қафо менигарад, мебинад ки ягон илоҷе надорад ва дар назари аввал ғайриимкон менамояд баромадани ин мард бо мошинаш. вақте ки ӯ ба ин тарафу ба он тараф нигоҳ мекунад, мебинад ки ронандаи ягоне аз ин мошинҳо нест ва худаш бо танҳоӣ ин мошинро бардошта ба роҳ монда дар мошин нишаста меравад ва гӯё ки ягон иттифоқе наафтода бошад. ин 2 нафаре ки ин ҳодисаро шоҳид шуданд рости гап ҳайрон шуданд, шокӣ шуданд ва нафаҳмиданд ки дар асл чӣ гап шуд. тамошобинони гиромӣ, дар ҷои ин шафёр мешудед, шумо чӣ кор мекардед? дар 25 майи 2017 дар конференсияи НАТО дар Брюссел ки баргузор гашта буд, вақте ки сарони кишварҳои ҷаҳон ҷамъ омада буданд, ҳангоме ки навбат ба аксбардор расид, Доналд Трамп дар ақиб монда буд. ба хотири он ки ӯ худро сардори ҷаҳон меҳисобад, дар ақиб диданашро ғайриимкон дид ва нафареро бо дасташ зада тела дода дар пеши ӯ истод ва шурӯъ ба орову торо додани сару либосаш кард. ба ҳамин ҳодиса монанд ҳангоми иҷлосияи сарони кишварҳои G20 бо сарвазири Канада Ҷастин чунин ҳодиса рух дод. ҳодиса соли 2019 ҳангоме ки ҳамаи сарони давлатон бо касе дар гуфтугӯ ҳастанд, вақте ки вазири Канада инро дид ва хост ки бо ягон нафар ба мисли дигарон дар алоқа бошад ва то худ ба ӯ даст дароз кард то ки бо ӯ дар гуфтугӯ барояд. аммо мутаассифона дар ҳамин ҳолат як нафари дигар бошад ба раис ҷумҳури Бразилия даст дароз кард ва бо ӯ дар гуфтугӯ монд. дар ҳамин ҳолат нахуствазири Канада Ҷастин бошад худро каме дар ҳолати ногувор ҳис кард ва дид ки президенти Бразилия озод шуд, дубора ба ӯ даст дароз кард ва ҳамин тариқ бо ӯ дар гуфтугӯ баромад. дар шаҳри Деҳлии Ҳиндустон ба хотири дастгирӣ кардани занҳои ниёзманд ҳукумат автобусҳои ройгонро пешбинӣ кардааст ва дар он танҳо занон метавонанд ки бо тариқи ройгон аз як нуқта ба нуқтаи дигар интиқол ёбанд ва ин ҷавон бошад аз фурсати муносиб истифода бурда либосҳои занона пӯшида дар автобуси занона менишинад. аз рафти кор маълум аст ки ронандаи ин автобус бошад бо ҳамсари худ дар хона ҷанг кардааст, чикор кардааст ки асабош вайрон буд ва ба ҳамин хотир ӯро набахшид ва дар байни мардум шарманда кард. дӯстони азиз, ба гуфти шумо ронандаи автобус кори хуб кард ё ин ки не ки сир ӯро дар байни мардум фош кард? हाँ भाई, मास्क नीचे कर। इतनी देर से तू लड़की बोल रहा, नीचे न कर। मास्क नीचे कर, मास्क नीचे कर, मास्क नीचे कर। अरे मास्क नीचे कर, मास्क नीचे कर, मास्क नीचे कर। मैं क्या कह रहा हूँ, हिलने नहीं दूंगा। नीचे कर, नीचे कर और सही से कर। बाल हटा, हटा इसको, हटा इसको, पूरा हटा, उतार दे सही से उतार। मास्क हटा।
дар ин ҷо ин ҷавон бошад борҳо аз ин тараф ба он тараф аз он тараф ба ин тараф гузар карда мотоцикле ки дар ҳамин ҷо истода буд таги чашм мекунад. ҳамин ки дар роҳ дигар ягон нафар ронадид ва наздик ба мотоцикл шуд, шурӯъ ба гирифтани чизе аз киссаи худ кард. Агар фикр карда бошед ки ин ҷаноб қасди дуздидани ин мотоциклро дорад, каме сабр кунед. Шояд ин ҷаноб ягон нақшаи дигар дорад. тамошобинони гиромӣ, дар ҳамин ҷо навори имрӯза ба охир расид. То видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.